мавзуна ализода дар ин гармхонаи хоксорона сохтаашон ба парвариши ниҳолҳои гули сарбарг машғул аст. ӯ омӯзгор буда баъди кор ва анҷоми корҳои рӯзгордории хона ин ниҳолҳоро парвариш кардааст. соли дуюми истифодаи гармхона барои оилаи онҳо даромади хуб овард. аз вақте ки мустақил шудем, ҷудо шудем, фикр кардем бояд як коре кунем ки барои касби даромад хуб бошад. аз ҳамин сабаб аз ҳамин дида ягон чиз беҳтар нест барои касби даромад. мо ҳам ба ҳамин киштукор сару кор гирифтем. яъне гармхона ташкил кардем барое ки ҳам зимистон тавонем кор карда, ҳам дар тӯли тобистон ки гармхона метавонад ҳама вақт инсон ба ӯ сару кор бигирад. аввалин бор 10,000 дона гули мавсимӣ коридем. барои он аз гул оғоз намудем ки гул ҳама вақт серхаридора, масалан корхонаҳо, мактабҳо, ҳатто шахсони алоҳида метавонанд гула бихаранд барои зебову ороиш додан. сабаб ҳамин шуд ки аввал гула парвариш кардем ва аз ҳисоби даромади он гармхонаи навбатиро сохтему. гармхонае ки пештар сохта будем, ӯро канда ба дигар ҷо имсол бошад 10,000 дона гули садбарг, зиёда аз 10,000 дона шинондем. дар оянда ният дорем ки агар гулҳо ба фурӯш раванд, ҳаҷми кори худро зиёд намоем. мавзуна ва шавҳараш ҳарду омӯзгор мебошанд. ӯ дар деҳа ва ҳамсараш дар душанбе кор мекунанд. ин оила аз истифодаи гармхона буҷаи оиларо ғанӣ гардониданд. аз даромади ҳосили соли гузаштаи замини гармхона ин гармхонаи навро сохтанд. инҷо 14 адад ниҳолҳои лимӯ парвариш менамоянд. имсол 7 ниҳоли он ба қадри зиёда аз 300 дона лимӯ ҳосил додааст. байни ниҳолҳои лимӯ барои санҷиш ин ниҳоли бананро шинониданд. агар ҳосил диҳад, боз як гармхонаи банан месозанд. даромади хуб дидем, ҳам оиларо пеш мебарем, ҳам пасандоз мекунем барои ояндаи кӯдако, ҳам хурсандем аз коре ки мекунем, хушҳолем. ҳам замин барои мо аллакай мисли модар шуд, ҳама вақт бо ӯ сару кор мегирем, хушҳолем. беҳуда вақти худро сарф намекунем, ҳам буҷети оила бой мешавад, ҳам вақти худ мо хушҳолем. аз бекор сару кор гирифтан ҳам кор мекунем, ҳам даромад мекунем. дар оянда ният дорем ки ҳамин қитъаи наздиҳавлигии худро пурра гармхона созем ва помидор, бодринг, апелсин, мандарин. дар оянда нақшаҳо зиёданд. худо хоҳад дар оянда ҳамаиро иҷро мекунем. мавзуна аз шаҳри ваҳдат ва шавҳараш аз ноҳияи восе аст. ҳамроҳи фарзандон 5 нафар мебошанд. дар деҳаи ибрат деҳоти тугарак дар истифодаи қитъаи замини наздиҳавлигӣ ва тарбияи фарзандон бо вуҷуди ҷавон буданашон барои ҳамсояҳо намунаи ибрат ҳастанд. ҳама шавқ ҳавасшон пайдо шуда, боварӣ дорам ки дар оянда ҳама ҳамсояам ҳамин корро пеш мегирад. барои аллакай суханҳо ҳаст, мегӯянд ки чанд қадр даромад кардем, вақти даромади моро мефаҳманд, аллакай дар дили ӯ ҳам ҳамин чиз пайдо шуда. шояд дар оянда ҳама ба ҳамин чиз мутобиқ шававу ба ҳамин сар кор бигирад. замини берун аз гармхона ҳам дар ин авлӣ самаранок истифода шудааст. даромади ҳосили гармхонаро ба назар гирифта, ин оилаи ҷавон мақсад доранд ки дар заминҳои боқимондаи манзили истиқоматиашон ҳам гармхонаҳои нав созанд. гузориши хоҷа назриев, худоиназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.